الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى این حلقه 39 از آموزش کلمة التوحید لا اله الا الله محمد رسول الله می باشد. و در این حلقه 39 ما باقی مانده از مسائلی که تعلق به شرط سوم لا اله الا الله صدق دارد با شما صحبت خواهیم کرد. و پیش از این به شما بیان می نماییم که در حلقه های گذشته ما به شما نمودهای صدق را بیان نمودیم که صدق قولی قلبی، صدق قولی لسانی ظاهر و صدق عملی قلبی باطن و صدق عملی ظاهر وجود دارد و از درون این اساسش و رکنش این صدق قولی قلبی هست. بارک الله فیکم. و همه این صدق به همه رکنهای لا اله الا الله داخل می شود. همه رکنهای لا اله الا الله که مثلا سخن قلب، سخن عمل قلب، سخن زبان، عمل زبان، عمل جوارح هست، به همه اش صدق البته داخل می شود. و این چنین به شما مدخل الصدق و مخرج الصدق، لسان الصدق، قدم الصدق، مقعد الصدق، همه این جمله ها را بیان نمودیم. بارک الله فیکم. و اما در این حلقه باشد اولا مسئله این که فرق بین صدق و بین تصدیق و کدام از این دو، یعنی صدق و تصدیق، کدام از این دو مقصود در شروط لا اله الا الله هست، یعنی کدامش مقصد ما در شرط لا اله الا الله هست، صدق یا تصدیق، البته صحبت خواهیم کرد. اولا تصدیق باید بدانید که بر وزن تفعیل است. پس این تصدیق برای نسبت است، یعنی صدق نسبتی کسی دیگر، نسبت غیر. به زبان عربی میگن ای نسبت صدق للغیر، نسبت صدق بر غیر. تصدیق یعنی صدق را نشان دادن به یک کسی دیگر، صدق تصدیق کردن خبری آمده از کس مثلا. فهو نسبت الصدق لقائله، یعنی تصدیق این نسبت دادن صدق به یک گوینده، یک کسی سخن کننده را، یک کسی خبر آرنده را وقتی که تصدیق میکنید میگید که همین صادق است، همین را صدق میکنید، این را تصدیق گفته میشود. تصدیق یعنی کسی دیگر را صدق کردن، یعنی تصدیق کردن. این کلمه تصدیق را میفهمد. اما کلمه صدق هو ان یکون نفس المتکلم. علما میگن صدق این خود انسان، خود سخن کننده است. یعنی ببینید تصدیق به یک کسی دیگر استفاده برده میشد. مثلا من یک انسان را، سخنش را یا خبرش را صدق میکنم، یعنی تصدیق میکنم. اما وقتی که خودم را تصدیق میکنم صدق است. این قلب خودم را، خودم را وقتی که من صادق بودنم را یقین میکنم و خود را صادق میکنم، این صدقی صدق است. صدق و تصدیق همین فرق دارد. تصدیق به یک کسی دیگر، صدق به خود انسان، یعنی خود گوینده سخن، این صدق. بارک الله فیکم. صدق چیست؟ صدق یعنی کلام انسان، سخن انسان، شهادت انسان صادق بودنش را صدق میگند. سخن انسان و شهادت انسان مطابق به حقیقت بودن و درون انسان به بیرون انسان و زبان انسان به دل انسان مطابق آمدن و درست و موافق آمدن را صدق میگویند. پس تصدیق متعلق به ایمان که بأن به مانند تصدیق کردن رسول الله است. Тасдиқ мутааллиқ ба имони тасдиқ кардани Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам. Яъне имон меоред ва тасдиқ мекунед, ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳақ аст. Ва анамин масъалаест, ки ба ҳамин чиз як инсони кофир мусалмон мешавад. Яъне як инсони кофир вақте ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалламро расул буданашро тасдиқ мекунад ва ҳамаи чизи хабардодаи Расулуллоҳро тасдиқ мекунад, ин кофир бошад мусалмон мешавад. Аммо сидқ ин аст, ки нафси худро, имони худро, тавҳиди худро тасдиқ бикунед, ба худ тасдиқ бикунед, содиқ дар имону тавҳид бошед. Ва имон ва тавҳид на фақат бо забон, балки дар қалб ҳам вуҷуд дошта бошад, на фақат бо як муҷарради нутқ кардан бо забон, балки содиқ будан дар рағбат, дар муҳаббат, дар қабул, дар ризо, дар инқиёд, дар амал. Пас ин сидқ аст. Баракаллоҳу фикум. Аммо кадоме аз ин ду, аз тасдиқ ва сидқ, кадоме аз ин ҳар дуи ин, кадомеаш ин мутааллиқ ба шарти ла илаҳа иллаллоҳ аст? Албатта сидқ. Мақсуди мо дар шарти ла илаҳа иллаллоҳ ин сидқ аст, яъне содиқ будан дар имон, содиқ будан дар тавҳид, содиқ будан дар шаҳодат, содиқ будан дар ботин ва дар зоҳир ва мувофиқ будани забон бо дил ва дил бо забон. Анамин мақсади шарти ла илаҳа иллаллоҳ, анамин сидқ аст. Гарчанде ки шарти сидқ инчунин дар дарунаш тасдиқро ҳам дорад. Яъне сидқ танҳо худаш холӣ нест, балки сидқ дар баргирандаи маънои зимнан маънои тасдиқро дорад. Ҳеҷ касе гуфта наметавонад, ки сидқ, вақте ки мо мегӯем сидқ, тасдиқ вуҷуд надорад. Не, албатта асли шарти ла илаҳа иллаллоҳ ин сидқ аст, аммо тасдиқ дар дарунаш вуҷуд дорад. Бетасдиқ сидқ ба вуҷуд ҳам намеяд. Аммо бояд бидонед, ки тасдиқ ин муродифаш қабул аст. Баракаллоҳу фикум. Тасдиқ кардани ғайр, қабул кардани ғайр. Баракаллоҳу фикум. Ва ин буд маънои тасдиқ ва сидқ. Як нуктаи латиферо ба шумо зикр менамоем, чӣ хеле ки уламо зикр карданд, маънои ҳадиси юсаддиқу лисануҳу қалбаҳ ва қалбуҳу лисанаҳ, яъне забон қалбашро тасдиқ мекунад ва қалб забонашро. Маънои ҳадис чист? Албатта мо ин ҳадисро чандин бор ба шумо зикр намудем ва як нуктаи латифа ин аст, ки тасдиқ кардани забон қалбро мутааллиқ ба тасдиқ аст. Ин ҳадис мутааллиқ ба тасдиқ аст ва ин эҳтироз куфри инод ва куфри имтиноъро хориҷ мекунад. Баракаллоҳу фикум. Ба монанди ин ки ваҷаҳадӯ биҳа вастайқанатҳа анфусаҳум, яъне касоне буданд, ки қалбашон тасдиқ мекард, ки ислом саҳеҳ аст, аммо забонан ва зоҳиран қалби худро тасдиқ намекарданд, ба монанди Фиръавн. Ва дар ин масъала албатта мо ба шумо суҳбат мекунем. Фиръавн қалбан медонист, ки дине ки ҳазрати Мусо алайҳиссалом ва Ҳорун оварданд алайҳимуссалом саҳеҳ буд, аммо зоҳиран ҷаҳд карданд, ҷаҳаду биҳа. Пас баракаллоҳу фикум, ин тасдиқ кардани забон буд, аммо тасдиқи қалб ба забон ин мурод аз ин сухан ин сидқ аст. Бубинед, ин ҳадис чӣ гуна омадааст? Ин ҳадис омадааст, забон қалбро тасдиқ мекунад ва қалб забонро. Ин ҳар дуи ин ҷумла аз ҳамдигар фарқ дорад. Забон қалбро тасдиқ мекунад, ин тасдиқ аст. Тасдиқ. Забон қалбро тасдиқ карданаш ин тасдиқ аст. Аммо қалб забонро тасдиқ карданаш ин сидқ аст. Як тарафаш мутааллиқ ба калимаи тасдиқ ва як тарафи дигари ҳадис, охири ҳадис Тасдиқ кардани сидқи қалб нисбати забон ин сидқ аст. Баракаллоҳу фикум. Ва ин қайде ки яъне тасдиқ кардани қалб забонро мурод аз ин чӣ хеле гуфтем сидқ аст ва ин қайде ки нифоқро аз инсон ҷудо мекунад ва анамин асл аст ва асли шарти ла илаҳа иллаллоҳ анамин аст. Баракаллоҳу фикум. Пас ба шумо масъалаи дигареро баён менамоем. Бародарон ва хоҳарони муваҳҳидам, баракаллоҳу фикум, бояд шумо донед ки мардум дар сидқ ва дар тавҳид ҳолатҳои гуногун доранд. Ин мавзӯъро уламо ба забони арабӣ гуфтанд аҳвалу ннас, ҳолатҳои мардум маъ сидқи фи тавҳид, бо ҳамроҳии сидқ дар тавҳид, яъне сидқи тавҳид. Ҳолатҳои мардум чӣ гуна аст? Чандин ҳолатҳоро уламо зикр мекунанд. Аввалан мегӯянд ман садақа бикалимати тавҳид қавлан ва амалан ва эътиқодан ботинан ва зоҳира ва ҳаза ҳалу аҳли лимон валислом. Аввалан ҳоли аҳли имон ва аҳли исломро зикр мекунанд. Ҳоли аҳли имон ва аҳли ислом ва муъминон чӣ гуна ҳол аст дар масъалаи сидқ? Инҳо касоне ҳастанд ки калимаи тавҳидро содиқона гуфтаанд, аз сидқ калимаи тавҳидро гуфтанд, қавлан ва амалан ва эътиқодан ва дарунан ва берунан, зоҳиран ботинанд. Аз ҳама ҷиҳат инҳо сидқ доранд, хоҳ дарунӣ хоҳ берунӣ, хоҳ суханӣ хоҳ амалӣ. Инҳо аҳли имону исломанд ва ману шумо бояд аз ҳамин ҷумлаҳо бошем. Ва аз Аллоҳ Раббулиззати валҷалол дуо менамоем: ту Аллоҳӣ, ту аҳадӣ, ту самадӣ, ту ҳайюл қайюмӣ, маннонӣ, аввал ҳастиву охир ҳастӣ, зоҳир ҳастину ботин ҳастӣ. Я залҷалоли валикром, я бадиу самавати валард, وفقنا الصدق واجعلنا من الصادقين واجعلنا من أهل الإيمان يا رب العالمين. و قسم دوم کسانی که با باطنشان یعنی با درونشان تصدیق کردند اما ظاهرا تکذیب کردند. ببینید دومین قسم انسانها، احوال مردم در مسئله صدق در توحید این است که قسم دوم اینچنین مردم هستند که با دلشان باطنا درونن کلمه توحید را تصدیق کردند اما ظاهرا ظاهرشان کلمه توحید را تکذیب کرده است، دروغ شمارده است و ضد کلمه توحید برخواسته است. با زبانش، با ظاهرش و با عملش، با جسمش ضد کلمه توحید کرده است، گرچنده که دلش صدق دارد. و این را علما میگن انمین کفر عناد و کفر جحود یا که کفر جهد میگن. انمین کفر عناد و کفر جهد است. ببینید بعضی انسان ها هست که در قلبش ایمان یا که بگوییم صدق وجود دارد، البته قلبا ایمان دارد، در قلبش ایمان دارد و در قلبش صدق دارد، باطنش صدق هست، ایمان است، اما ظاهرا ضد باطن هست. ظاهرش، عملش، سخن ظاهریش ضد کلمه توحید و ضد باطنش است، تکذیب است، دروغ میشمارد توحید را. این انسان کافر است و کفرش، مناط کفرش، سبب کفرش کفر عناد است، کفر سرکشی است، کفر جهد است، کفر رد دین است. و انمین کفر کفر فرعون و کفر یهود و قریش بود. یعنی فرعون چگونه انسان بود؟ سبب کفرش چگونه بود؟ کفر عناد بود، کفر سرکشی بود، کفر رد دین بود، جهد دین بود. چه خیلی که بیان کردیم فرعون به قلبش صدق داشت، قلبا باطنا ایمان داشت که باوری داشت که حضرت موسی و هارون در حقیقت پیامبران از جانب الله هستند و الله یگانه است، وجود دارد. و میدونست که خودش، گرچنده که خود را انا ربکم الاعلا میگفت، من رب شمایم، رب بزرگ شما میگفت، میدونست که یک انسان بیش نیست، اما با وجود این که باطنا میدونست ظاهرا سرکشی کرد، дини ҳаққе ки аз ҷониби Аллоҳ ба воситаи Мусо ва Ҳорун омада буд рад кард, ҷаҳд кард ва кофир шуд ва куфраш куфри иноду ҷаҳд аст. Ва имрӯз касоне ки ҳамчунин ҳастанд, мо мегӯянд мо алҳамдулиллоҳ диламон пок аст, диламон имон дорад, диламон сидқ дорад, мо содиқ ҳастем, ростин ҳастем, аммо вақте ки менигарем ки забонаш зидди тавҳид аст, амалаш мухолифи зидди тавҳид аст, дурӯғ мешуморад тавҳидро ва суннати расулуллоҳ, ин кофир аст ва куфраш куфри иноду ҷаҳд аст. Ва куфри яҳуд ҳам анамчунин куфр буд. Яҳуд ҳам бо қалбашон ботинан медонистанд ки дин аз ҷониби Аллоҳ омада аст. Ҳатто расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалламро медонистанд ки ҳақ аст, барои он ки ҳадисҳои зиёде омадааст ва ҳатто худи Қуръон баён мекунад ки онҳо медонистанд ки расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳақ аст. Бо вуҷуди ин аз сабаби саркашӣ, инод, ҷаҳд мекарданд, рад мекарданд ва кибрашон намегузошт. Ва инчунин Қурайши Макка, мушрикони Макка медонистанд ки Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳеҷ мушкилие надорад, Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳақро мегӯяд, медонад ки калимаи тавҳид, медонистанд калимаи тавҳид ин ҳақиқат аст, аммо рад мекарданд ба хотири дунё ва чизи дигар ва куфрашон куфри иноду саркашиву ҷаҳд буд. Ва ба ин сухани мо далолат мекунад қавли Аллоҳ Раббулиззати валҷалол аз сураи Анъом ояти 33 ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала мегӯяд: فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. ای محمد صلى الله عليه وسلم، پس هر آینه، یعنی البته این کافران و مشرکان تو را دروغ نمی شمارند. ببینید محل شاهد کجاست، یعنی کافران و مشرکان قریشی ها پیامبر را دروغ نمی شماریدند، بلکه آنها ظالمان هستند که به آیت‌های الله جهد میکنند، یعنی آیت‌های الله را رد میکنند. یعنی مشرکان کسانی بودند که پیامبر صلی الله علیه و سلم را به قلبهایشان دروغ نمیشمردند. حتی ابو جهل میگفت که والله محمد حق میگوید. همه اینها باوری داشتند، اما چرا قبول نکردند؟ چرا که آنها سرکشی کردند، کبر کردند و رد کردند، جهد کردند، دیده و دانسته رد کردند. و این خبر الله است از مشرکین. و این چنین در آیت دیگر آمده است، الله میگوید: وجحدوا بها واستيقنتها انفسهم. ببینید، وجحدوا بها یعنی اونها جهد کردند، اونها دیده و دانسته این حق را رد کردند، سرکشی کردند. سبحان الله. و حتی الله رب العزة والجلال گفت در سوره اسراء آیت 102: قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. به تحقیق من میدانم که این چیزهایی که نازل شده است همه‌اش از جانب الله است، نیست مگرم از جانب الله، الله که رب آسمان ها و زمین است. و من میپندارم که ای فرعون تو مثبور هستی. پس یعنی دیده و دانسته رد میکنی. این چنین سخن ابو جهل در حق رسول اکرم صلی الله علیه وسلم و عدم اسلامش، اسلام نآوردنش و دروغ شماریدن، تکذیب کردن رسول الله صلی الله علیه وسلم از جانب ابو جهل، این همش از حسد بود. حسد از نفسش، از کبر، از کبرش، از حسدش بود. و این چنین یهود خیلی که بیان کردیم تصدیق میکردن رسول اکرم صلی الله علیه وسلم، مصدق بودند باطنا، اما ظاهرا تکذیب میکردند. سبحان الله. این قسمی خیلی که بیان کردیم دومی انسان‌هایی هست که باطنا میداند که توحید این صدق است، ботинан мусаддиқи дин асту шариату тавҳид аст, аммо зоҳиран такзиб мекард, ки албатта ин куфр кофир аст, куфраш куфри инод ва куфри ҷаҳд аст. Ва севумин намуди мардум инҳо касоне ҳастанд, ки ман ҳува мукаддибун биҳа фи ботиниҳи ва зоҳириҳ, инсонҳое ки ҳар он касе ки динро, шариатро, тавҳидро ботинан ва зоҳиран такзиб мекунад, дурӯғ мешуморад. Ва ин ҳоли куфри касоне ки боз мегардад ба ҷаҳл, яъне ҳоли аксари кофирони ҷоҳил ва кофироне ки шакзадаву онҳо шаккок буданд ва ҳоли оммаи кофироне ки муқаллид ба ягон подшоҳаш ё раисаш буд, ё ки ҳоли оммаи кофироне ки ба онҳо таблиғ ва даъват нарасида буд, ё ки расида буду хато расида буд, ё ки каме расида буд. Ҳоли аксари онҳо ҳамин тавр аст, ки зоҳиран ва ботинан онҳо дурӯғ мешуморанд, ба монанди ҳоли аксари кофирое ки имрӯз мо мебинем. Ин севумин намуди инсонҳо нисбати сидқ бар тавҳид, яъне ин кофирон аз сабаби ҷаҳл, аз сабаби шакку шубҳае ки дорад, ба монанди насоро, ба монанди дигар инсонҳо, мулҳидон, аз сабаби ҷаҳлу шаккаш ҳам зоҳиран ва ҳам ботинан дурӯғ мешуморад тавҳидро. Ва чорумин қисми мардум, ҳолаш, ҳоли мардум нисбати сидқ бар тавҳид ин аст, ки ботинан дурӯғ мешуморад, аммо зоҳиран тасдиқ мекунад, бо забонаш ва бо амалаш тасдиқ мекунад. Субҳаналлоҳ! Яъне ин киҳо ҳастанд? Мунофиқин ҳастанд. Ононе ки мунофиқине ки исломро зоҳир мекунанд, исломро нишон медиҳанд, имонро нишон медиҳанд, исломро нишон медиҳанд, аммо ботинашон куфр аст. Хеле ки уламо мегӯянд: يظهرون الإسلام ويبطنون الكفر. Исломро зоҳир мекунанд ва куфрро ботинан нигаҳ медоранд. Мунофиқин касоне ҳастанд, ки нисбати калимаи тавҳид сидқашон зоҳиран аст, аммо ботинашон казиб аст. Субҳаналлоҳ! Пас бидонед, ки мунофиқ ду ҳолат дорад. Уламо мегӯянд, барои мунофиқ ду ҳолат аст. Ҳолати аввал: мунофиқине ки такзибаш ботинӣ бошад ва такзиби ботинияш, дурӯғшумории ботинияш, дарунияш аз адаби аз набудани иқтиноъ, иқтиноъ нашудан ба далел, ё ки нафаҳмидани Қуръону суннат, ё ки ошкор нашудани ҳақ, ё ки аз сабаби ҳосил шудани шакку шубҳаву райб аст. Ин ҳолати аввали мунофиқин. Сабаби пайдоиши нифоқаш ана намин чиз аст: сабаби иқтиноъ нашудан, ё ки ошкор нашудани ҳақ, ё ки ҳосил шудани шакку шубҳа. Дуввумин намуди мунофиқ, сабаби нифоқаш ин куфр, сабаби куфраш албатта ҳасадан. Субҳаналлоҳ! Ин бо бадтарин мунофиқ аст, яъне мунофиқам бадтаринаш ҳам ҳаст. Мунофиқе ки аз сабаби шак мунофиқ аст, аз сабаби қонеъ нашудан, аз сабаби ошкор нашудани ҳақ мунофиқ шудааст, аммо мунофиқе ки куфраш ва такзибаш аз ҳасад аст ва аз буғз аст ва аз сабаби қабул накардан аст, аз адами қабул аст ва аз ғайри ин бо аз сабабҳои гуногуне ки нифоқ ба вуҷуд омадааст, тасдиқ вуҷуд дорад, аммо тасдиқаш тасдиқи зоҳирист, ё ки тасдиқи ботинӣ қалбӣ ҳам дорад. Бубинед, субҳаналлоҳ, ботинан ҳам тасдиқ дорад, яъне қалбаш мегӯяд, ки албатта ҳақ аст, ҳақ аст, дини Расулаллоҳ ҳақ аст, Қуръон ҳақ аст, тавҳид ҳақ аст, Аллоҳ ягона аст, аммо аз сабаби ҳасад ва аз сабаби буғз ва аз сабаби душманиву адоват қабул намекунад ва дурӯғ мешуморад. Медонад, ки дин ҳақ аст, медонад, ки расул ҳаққан саллаллоҳу салам, медонад, ки Расулаллоҳ ҳақро хабар доданд, содиқ ҳастанд, ба қалбаш ва ботинаш тасдиқ мекунад, лекин дӯст намедорад, ҳамаи ин динро бад мебинад ва имон намеорад ва инқиёд намекунад. Инқиёд яъне побарҷо ба амал намесад, ки албатта шарти ҳафтуми ла илаҳа иллаллоҳ ба шумо шарҳ хоҳем дод. Ва ин ҳоли панҷумини мардум дар масъалаи сидқ дар тавҳид аст, сидқашон нисбати тавҳид. Ва панҷумин ҳоли мардум, панҷумин намуди мардум дар масъалаи сидқ дар тавҳид ин аст, ки Касоне ки ба қалбашон тасдиқ мекунанд ва ба забонашон тасдиқ мекунанд, аммо ҳамин тасдиқи дил бо дил кардаашон ва ҳамин тасдиқи бо забон кардаашонро ба амалашон такзиб мекунанд. Субҳаналлоҳ. Бубинед, ин бениҳоят фаҳмиданаш зарур аст. Яъне як гурӯҳе аз мардум вуҷуд дорад, ки ба қалбаш тавҳидро тасдиқ мекунад, динро тасдиқ мекунад, Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалламро тасдиқ мекунад ва зоҳиран бо забонаш ҳам тасдиқи дин мекунад, тасдиқи тавҳид мекунад. Аммо вақте ки ба амалаш назар кардем, мебинем, ки амалаш зидди ботинаш ё ки зидди забонаш ҳаст, амалаш зидди суханаш ҳаст, яъне дурӯғ мешуморад, амалаш такзиби тасдиқ кардаи забонаш мекунад. Ба монанди имрӯза муртадҳое ки вуҷуд дорад, аксари муртадҳо ҳамчунин аст. Ба қалбаш ҳам тасдиқ мекунад, ба забонаш ҳам мегӯяд: алҳамдулиллаҳ, мо муъминем, мо қабул мекунем, ки Аллоҳ яккаю ягона аст, Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам содиқул масдуқ аст, мегӯяд. Аммо вақте ки ба амалаш нигоҳ мекунем, мегӯяд, ки ҳиҷоб аз мо нест, ҳиҷоб бояд кашида шавад, риш ин як аъузу биллаҳ ифлосисту як чизи дигар ва бояд тарошида шавад, қонуни Қуръону суннат ин ақубмондагисту ба мо лозим нест. Ин ба монанди бисёр ҳизбҳо ҳаст. Бубинед, яке аз хатогии ҳизбҳо киҷо аст? Тамоми ҳизбҳо куфраш дар ҳамин ҷост, хоҳ Ихвонулмуслимин бошад, хоҳ ҳизби Туркия бошад, ё хоҳ ҳизби Наҳзати Исломи Тоҷикистон бошад, хоҳ дигар ҳизбҳое, ки худро ба ислом нисбат медиҳанд. Ино бибинед, ба қалбашон тасдиқ мекунанд исломро, мусалмонанд ба қалб, забонанд мегӯянд, ки Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳақ буд, Қуръон ҳақ аст, Аллоҳ яккаву ягона аст, ҳамеша ба забонашон сухан мекунанд. Аммо вақте ки ба амалашон нигоҳ мекунем, мебинем, ки мегӯянд: демократия анамин ҳақ аст, демократия анамин мусалмонист, дин аз давлат ҷудо аст, сиёсат вуҷуд надорад, аъузу биллаҳ, зино кардан ҷоиз аст, арақ хӯрдан ҷоиз аст, барои он ки демократия, демократия дар ин ливотагарист, зинокорист, аъузу биллаҳ, ҳама чиз ҷоиз аст ва онҳо ин чиза ҷоиз медонанд, ҳалол медонанд. Чӣ хеле ки ҳизби Туркияи исломие, ки имрӯз яке аз он муртадҳо Эрдоғон раҳбарӣ мекунад, анамин аст. Барои ливотагарон хонаи муайян сохта додааст, зино ҷоиз аст, арақ ҷоиз аст, процент ҷоиз аст, тамоми муҳаррамоти Аллоҳ ҷоиз аст, аммо боз ба забонаш худро мусалмон мегӯяд. Бояд донед, ки инҳо панҷумин намуди инсонҳо ҳолашон бо тасдиқи тавҳид аст. Ҳоли инҳо дар тасдиқи тавҳид, инҳо мусаддиқи тавҳид ба қалб ва забонанд, аммо амалашон зидд аст ва ба амал муртадданд. Ва ин ба монанди ҳамаи подшоҳҳои мусалмоне, ки худро мусалмон мегӯянд, қалбан мусалмонанд, забонанд алҳамдулиллаҳ, мо шариат дорем, мо дин дорем, Қуръон дорем, Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалламро пайравӣ мекунем, содиқ масдуқ мегӯянд, аммо амалашон зидди Қуръону суннат аст. Тамоми подшоҳони мусалмоне, ки зидди Қуръону суннат амал мекунанд, аммо бо забону бо қалб гӯё ки тасдиқ кардаанд, албатта инҳо ана аз ҳамин қисманд ва албатта куфри инҳо куфри мумтаниъ ва муъриз ва мутаваллӣ аст. Субҳаналлоҳ. Ё ки куфри инҳоро ба дигар ибора гӯем, чӣ хеле ки Ибнулқайими Ҷавзӣ мегӯянд: куфри ибо, куфри саркашӣ, куфри имтиноъ, куфри боздоштани худ аз дин ва куфри таваллӣ, ин ҳам пуштгардонидан аз дин, ва куфри эъроз мегӯянд. Ва ин даҳумин шиканандаи ислом аст, ки мо ба шумо шарҳу тафсил карда будем. Субҳаналлоҳ, субҳаналлоҳ. Бубинед, ки омӯзиши тавҳид чӣ қадар ба ману шумо басиратро меорад, чӣ қадар фаҳмро меорад. Имрӯз чӣ қадар мурҷиаҳо то имрӯз ҳамин масъаларо нафаҳмида тамоми ин кофиронро валиуламр мегӯянд, тамоми ин муртадҳонро валиуламр мегӯянд. Мегӯянд, ки ба забонаш гуфт, ла илаҳа иллаллоҳ гуфт, гуфт, ки мо алҳамдулиллоҳ тасдиқ мекунем, ҳаҷ рафт, гуфт, ки Расулаллоҳ ҳаққанд, Қуръон хонд, ин кофир нест. Мо мегӯем: бале, ба забонаш тасдиқ кард, ба қалбаш ҳам шояд тасдиқ мекунад, аммо амалаш зидд аст, амалаш такзиб кард. Ва ин қоидаи аҳли суннат валҷамоат аст. Ин ба феълаш кофир шуд ва ин куфраш, маноти куфраш, сабаби куфраш ибо, имтиноъ, таваллӣ, эъроз аст, ки албатта аз ин масъала мурҷиаҳо бениҳоят дуранд ва илми онҳо илми сатҳист. Субҳаналлоҳ. Бахусус мурҷиаҳои асри ҳозир, мадхалиҳо. ки бениҳоят аз ин масъалаҳо ҷоҳиланду ақаб монданд. Пас баракаллоҳу фикум, бубинед мушкилии ин мардум аз куҷо аст. Агар ба ин қоидаҳо мардумро андозед, баъд мефаҳмед ки ки дар кадом дараҷа аст. Ва панҷумин намуди мардум ин чунин мардумое ҳастанд, ки ба қалбашон ва ба забонашон тасдиқ мекунанд, аммо ба феълашон такзиби тасдиқи кардаашонро мекунанд. Такзиб дурӯғ мешуморанд, ҳамин тасдиқи ба забон карда ва дил кардаро рад мекунанд. Ана ин панҷумин гурӯҳ буд. Шашумин гурӯҳи мардум ҳолашон, тасдиқашон дар тавҳид ин касоне ҳастанд, ки эътиқод мекунанд, ки албатта ҳар касе ки эътиқод мекунад, ки ин ба зоҳираш ва ботинаш тасдиқ кардааст, яъне як инсон эътиқод мекунад, ки ҳам зоҳиран ҳам ботинан мусаддиқ аст, тасдиқ кардааст тавҳидро, динро, имонро, аммо дар ҳолате ки ин инсон мукадзибун бизоҳири, зоҳиран вақте ки назар мекунем такзиб кардааст, яъне дурӯғ шумордааст, тасдиқ накардааст ва ба феълаш нишон додааст, ки албатта ин инсон мусаддиқ нест. Ин чӣ гуна инсон аст? Ва ин ҳоли ҳар як касе ки ба навоқидул ислом воқеъ мешавад, ба монанди истеҳзо, дар ҳолате ки худаш бехабар аст, истеҳзову масхараву шӯхӣ кардани дин ё ки аз машоири динӣ, худи истеҳзокунандаву масхаракунанда намедонад, ки ин чиз куфр аст, худаш намедонад, ки кофир шудааст. Чӣ хеле ки дар ин масъала оят омадааст: ла таътазиру қад кафартум баъда иманикум фадуқу лазаб бима кунтум такфурун. Пас намедонад, ки ин амали истеҳзоаш ин дурӯғ шуморидани дин аст, амалест, ки ин инсонро хориҷ аз миллати ислом мекунад, аммо ин амалро анҷом медиҳад дар ҳолате ки худашро гумон мекунад, ки мусаддиқ аст, одами тасдиқкардаи дин ва тавҳид дар зоҳиран ва ботинан мекунад, аммо амалашро вақте ки менигарем, амалаш худаш бехабар аст, инро кофир кардааст. Ва ин чунин ҳолати касоне ки ҳукм ба қавонини ғайри шаръӣ мекунанд, ҳукм ба ғайри ҳукми Аллоҳу расулаш мекунанд, инҳоам ҳамчунин ҳастанд. Онҳо гумон мекунанд, ки зоҳиран ва ботинан мусаддиқ ҳастанд, зоҳиран ва ботинан содиқ ҳастанд, гумон мекунанд, ки мусалмонанд, аммо вақте ки ба амалашон менигарем, бехабаранд, ки ҳукм кардан ба ҳукми ғайри Аллоҳ раббулиззати валҷалол ин куфр аст ва хориҷ аз миллати ислом мекард, куфри акбар аст. Ё ки касе ки мурдаро дуо мекунад ё дар гирди мурда тавоф мекунад, ё ки касе ки фикр мекунад, ки тавоф кардан ва аз мурда талаб кардан куфр нест, ё ки гумон мекунад, ки ин як масъалаи динист, ҳамаи ин албатта ҳамааш гумон мекунад, ки ба қалбаш ва ба забонаш тасдиқ кардааст, аммо бехабар бар ин ки инҳо ба навоқидулислом ворид шудааст ва муртаду кофир шудааст. Пас ин ҳолати касоне буд дар масъалаи сидқ дар тавҳид, яъне касоне ки сидқашон нисбати тавҳид. Инсонҳоро мо ба шаш гурӯҳ тақсим кардем ва ба шумо баён намудем. Баракаллоҳу фикум, ва аз Аллоҳ раббулиззати валҷалол дуо мекунем ва талаб менамоем, ки Аллоҳ моро аз ҷумлаи содиқин зоҳиран ва ботин